ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Ҳайли замон дар автоцентр қарор дорем. Дар инҷо автоцентр ва ба тарафи дасти чап рост мерем, тарафи Саховат мешавад. Дар инҷо сохтмони маҷмӯи истиқоматӣ ва роҳ ба сӯи Оптовии Корвон. Дар инҷо бошад таваққуфгоҳи бозори Корвон, Саршавии бозор ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Зебушка, Сиёмамол, Гипрозем. Хонаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин маҷмӯи истиқоматӣ ҷойгир аст, дар ҳамин бино. Бисёр гапо мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо масҷид аст ва худи маҷмӯи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар дуюм ошона ҷойгир аст дӯстони азиз ва дар инҷо чӣ хеле ки мебинед, ман ҳамин гуна як боғчаи кӯдаконаи зебо ҳаст ва ҷои таваққуфгоҳи мошин, ҷои таваққуфгоҳ калон аст. ворид мешавем. дар як падест ҳамагӣ сета хона аст дӯстони азиз ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Сехонага чорхонага кардагиам бо масоҳати тақрибан 80 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. Худи бино аз 9 ошона иборат аст. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%. Навормона ҳатман та охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ роҳ рав дӯстони азиз. дар инҷо бошад ҳамом, ҳоҷатхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, тапчан, ошхона, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва чорум ҳуҷра. ҳамон дӯстони азиз, системаи вентилятсия ҳаст. дар инҷо ҳоҷатхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар якум ҳуҷра дӯстони азиз ман ҳамин тапчан аст. чӣ хеле ки гуфтем, сехонага чорхонага кардагиам, кухня ба тапчан гузарондагиам. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳама тирезаҳояш панҷара кардагӣ. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо ман ҳамин гуна балкони маҳкам. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона дӯстони азиз ва дар сеюм ҳуҷра дуюм балкон аст, балкони кушода. марҳамат дӯстон, бениҳоят чизи хуб аст ва хона дар назди масҷид ҷойгир мебошад. ман ҳамин масҷид аст, бениҳоят чизи хуб. назди бинода масҷид аст, мактабҳо аст, боғчаҳои кӯдакона, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор аст. бениҳоят минтақаи хуб аст. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар назди бозори Корвон қарор дорад дӯстони гиромӣ. бозори Корвон, бозори Саховат, Зебушка, Сиёмамол, Гипрозем ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. одамоне ки дар ҳамин бозорҳо кору фаъолият мекунанд ё ки дар назди ҳамин бозорҳо кор мекунанд, фикр мекунем бениҳоят варианти хуб аст дӯстони азиз. фурсати беҳтаринро аз даст надиҳем. нархи хона бошад 875 000 сомонӣ, 82 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки саршавиашон 918 мебошанд, ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамаи 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.